муқаддима. ба ҳамаи одамон имкониятҳои бузург даст медиҳанд, вале аксари одамон фаҳмида наметавонанд ки бо он рӯбарӯ шудаанд. Данинг. пеш аз оғози мутолиаи китоб бикӯшед ки чанд лаҳза тамоми ташвишҳои рӯзгорро фаромӯш созед ва худатонро барои ба таври ҷиддӣ мутолиа намудан омода намоед. сараввал аз худ пурсед ки оё шумо дар ҳақиқат сарватманд шудан мехоҳед? агар мақсади шумо танҳо ба даст овардани даромади зиёд бошад, пас китоб барои шумо пешбинӣ нашуда аст. аммо агар дар дил орзуҳои бузург парварида барои расидан ба ягон мақсад кӯшиш карданатонро равшан донед ва агар шумо сарватманд шуданро дарк карда тасмим гирифта бошед ва худатонро барои соҳиби бойгарӣ шудан арзанда ҳисобед, пас мо ба шумо роҳи сафед мехоҳем. аксар вақт одамонеро вомехӯрдам ки сарватманд шудан мехостанд. инчунин нафаронеро дучор меомадам ки худро аллакай сарватманд меномиданд. баъзан шахсонеро низ вомехӯрам ки дар дил орзуи пули зиёд доштанро намепарвариданд, зеро ба андешаи онҳо пул муҳим нест. инчунин одамонеро медонам ки андеша доранд. ман агар худам мехостам аллакай пулдор шуда будам. аммо одамонеро ки барои сарватманд шудан омода бошанд хело кам дучор гаштаам. баъд аз мутолиаи китоб шумо дар дуроҳа қарор мегиред. бинобар ин аввал ба қароре омада сипас амал кунед. дуюм, ягон кор накунед ва ҳаётатонро тавре ки буд ҳамон тавр идома диҳед. ҳатто баъд аз мутолиаи китоб ҳам шумо ҳатман сарватманд намешавед. аммо ба фикри ман агар дониши андӯхтаатонро дуруст истифода набаред, пушаймон мешавед. надонистану амал накардан як чиз, вале дониста амал накардан тамоман чизи дигар аст. сараввал кӯшиш кунед ки ба саволи одами сарватманд кист посух пайдо кунед. ба саволи мазкур шумо ҷавобҳои гуногун пайдо мекунед. дар паси ҳамаи ин ҷавобҳо мақсад, роҳи ҳалли масъала, хоҳиши пули бисёр доштан, маҳорати пулёбӣ меистад. аммо чизи асосиро фаромӯш накунед ки одами бой ҳамонест ки пул барои ӯ кор мекунад, на онест ки барои пул кор мекунад. ҳақиқати мазкурро бояд фаҳмида қабул кунед ва дар хотир нигоҳ доред. акнун кӯшиш мекунем ки тарзи ҳаёти давлатмандонро тасаввур намоем, ё беҳтар он аст ки худро одами пулдор тасаввур кунем ва ба саволи агар маблағи калон медоштед чӣ кор мекардед ҷавоб гӯем. бо мақсади намуди воқеӣ пайдо кардани тасаввуроти худ шумо як варақро гирифта дар он тӯли 8 дақиқа ҳамаи он хоҳишҳоятонро нависед ки агар сарватманд мешудед онҳоро амалӣ мекардед. ба худ тасаввур кунед ки пули ҳангуфте доред ки миқдораш барои шумо аллакай аҳамият надорад. қалам ба даст гиред ва бетанаффус ҳамаи хоҳишҳоятонро бо тартиб нависед. албатта лаҳзае фаро мерасад ки шумо навиштанро қатъ мекунед. ин маънои онро дорад ки ҳамаи он чизҳое ки дар рӯи коғаз овардаед, айни замон дар рӯзгор нарасидани онҳоро эҳсос мекунед. вале фаромӯш накунед ки онҳо ҳанӯз орзую мақсади шумо нестанд, балки онҳо чизҳое мебошанд ки дар зиндагӣ шумо ба онҳо эҳтиёҷ доред. шумо ба навиштани мақсаду мароме ки хоҳиши ба онҳо ноил шуданро доред, баъд аз таваққуфе шурӯъ менамоед. танҳо дар ҳамин сурат мақсаду мароматон мазмуни воқеӣ касб мекунад. ана дар ҳамин лаҳзаҳо андешаатонро ҷамъ намоед. дар бораи ҳолати рӯҳии худ низ фаромӯш накунед. худатонро одами муваффақ ва хушбахт эҳсос кунед ва навиштанро идома диҳед. баъд аз анҷоми навиштан миқдори саҳфаҳои пуркардаатонро шуморед. 1, 2, 3. худи ман 12 саҳифа навишта будам. устодам ҳамон вақт ба ман гуфт ки маро шогирд гирифтан намехоҳад, зеро ман орзуи муайяне надорам. азбас ки саҳфаҳои бисёрро пур карда будам, дар тасаввуроти хеш худро шогирди беҳтарин мепиндоштам.
акнун бикӯшед ки дар ҷои ором бидуни шитоб ҳар як андешаатонро борҳо санҷида нависед. тафаккур кардан мисли сайёҳат дар ҷангал аст. баъд аз сафари аввалаатон дар ҷангал ягон чиз боқӣ намемонад. баъд аз сафари дуюму сеюматон пайҳо дар ҷангал ба чашм намоён мешаванд, вале бо мурури замон пайҳо ҳам нест мешаванд. аммо вақте ки аз як маҳал 10 маротиба мегузаред, албатта пайроҳае ба вуҷуд меояд. аз он чизе ки шумо ҳоло дар майнаатон тасаввур мекунед, ҳанӯз қадамҳои аввалинатон мебошад. шумо пайроҳаи худро дар роҳи сарват ғундоштан бунёд гузошта истодаед. ҷараёни мазкурро аз ҷиҳати илмӣ тафсир додан мумкин аст. дар майнаи мо 36 миллиард нейрон мавҷуд аст. ҳар як нейрон ба як амали муайян ё тасаввурот ҷавоб медиҳад. масалан, агар калимаи хонаро шунавед, хонаи худатонро тасаввур мекунед. агар матн дар бораи хонаи сурхро хонед, ҳатман хонаи сурхро тасаввур мекунед. дар тасаввуроти шумо хонаи мазкур эҳтимол аз хиштҳои сурх сохта шуда бошад. дар ҳамин ҳолат нейроне ки ба калимаи сурх ҷавоб медиҳад, бо нейрони калимаи хона робита пайдо мекунад. агар шумо ин ибораро борҳо такрор кунед, робитаи устувори нейронҳо, тасвири устувор, қолаб ба амал меояд. бори навбатӣ ҳатто дар ҳолати шунидани калимаи хона маҳз хонаи сурхро тасаввур мекунед. қолабҳои рафтору усулҳои андешаронӣ тахминан ҳамин тавр сохта мешаванд. бинобар ҳамин, агар шумо худро одами пулдор тасаввур кунед, бояд мисли сарватмандон суханронӣ ва рафтор кунед. он гоҳ бо тадриҷ ба мисли одамони сарватманд фикр мекунед. ҳамин ҳолат хеле муҳим аст, зеро дар он тимсоли виҷаи фаҳмиш мавҷуд аст. ҳатто агар шумо пули бисёр дошта бошед ҳам бо онҳо кор анҷом намеёбад. вале одами камбизоат, албатта ман аз ҳад зиёд хаста шудам, агар соҳиби пул мебудам ҳатман истироҳат мекардам, мегӯяд. аз забони одамони зиёд мешунавем, ман дар сар идеяҳои бисёр дорам, вале барои амалӣ гардонидани онҳо пул надорам. агар пул медоштам, корҳои зиёдеро анҷом медодам. бо сабаби мавҷуд набудани сарват, ман қудрат надорам ва коре карда наметавонам. ман дониши зиёд дорам, соҳиби истеъдоди худодод мебошам, аммо бесарват ҳеҷ коре карда наметавонам. вақте ба онҳо амал ё коре кунед, он гоҳ сарват пайдо мешавад, мегӯед, ҳамонро ҷавоб медиҳанд. бесармоя кор кардан ғайриимкон аст. ба ман аввал сармоя диҳед, он гоҳ ман амал мекунам. бепул ягон кор ба анҷом намерасад. то даме ки ман дар даст сармоя надорам, ҳатто дар бораи бунёд кардани бизнеси худ орзу карданам маъное надорад. чунин одам дар ақидаи худаш барои коре кардану ба ҷое расидан сарват зарур аст, хеле устувор мебошад. аммо таҷрибаи одамони бештар муваффақ акси амалро нишон медиҳад. аз донишҳои омӯхтаи худ истифода намуда, ҳаёту фаъолият ва дастовардҳои ин одамони муваффақро омӯхта, усул ва қоидаҳоеро ки онҳо таҳия намудаанд, дастури амали худ қарор дода, дар тӯли 2-3 моҳ шумо даромадатонро аз 30 то 70% афзун карда метавонед. агар китоби маро аз таҳти дил хонед, шумо маҳз ҳамин донишҳоро аз бар мекунед, зеро нисбат ба гузаштагонамон бахт ба рӯи мо зиёдтар хандида аст. ҳеҷ гоҳ дар ягон давру замон нисбат ба имрӯз барои бо осонӣ сарватманд шудан имкон набуд. ҳеҷ вақт чунин шароити озоду мусоид барои фаъолияти мисли имрӯз вуҷуд надошт. магар дар дунё маблағ, муҳаббат, хушбахтӣ, барору муваффақият кам аст? танҳо меҳнат карда онҳоро ба даст овардан зарур аст. дар ҷараёни мутолиаи китоб эҳтимол чизҳоеро мефаҳмед ки хилофи хулоса ва андешаҳоятон ҳастанд. дар ҳар ҳолат, агар дар дил нияти ба мақсад расиданро парварида, орзуҳоятонро дар амал татбиқ карданӣ бошед, пас шумо бояд ба омӯхтан, фаҳмидан ва ба таври мусбат қабул кардани ҳамаи ҳадафҳо ва ниятҳоятон омода бошед.